секретҳое ки ҳеҷ карго ба шумо намегӯяд. ҳоло ман ҳамашро мефаҳмонам. вақте шумо нархи борро аз карго мепурсед, карго нархи даставкаро ба шумо ҳисоб карда мегӯяд. шумо зуд ҳисоб карда ба клиент нагӯед ки зарар диданатон мумкин аст. чун вақте бори шумо мебояд, карго ба шумо пешниҳод мекунад ки упаковка кунам. агар розӣ шавед, нархи як упаковка, ҳоло ман нишон медиҳам, яъни упаковкаи чӯбӣ $20 мешавад. боз дар ин ҷо инаш бошад, мисол хай пурра агар скоч кунам, ин чиз $10 мешавад ки боз нархи страховкаи дигар чизҳоро низ пешниҳод мекунанд. аз ҳамин сол шумо ҳама инро аввал ба ҳисоб гиред, чун ягон карго ба борҳои шикастагӣ ҷавоб намегӯяд. барои он ки борҳо аз дигар ҷо аввал бо даставка бе упаковка ё ки бо упаковкаи на он қадар хуб ба карго мебиёнд. агар шумо боз услугаи карго алоҳида гиред, боз отдельно доплата мешавад. мо ҳамеша клиентҳои худамонро ба ҳамин чизҳоро пурра мефаҳмонем, боз маслиҳат медиҳем ки барои онҳо чӣ хел арзон ғалтанд. масалан мегӯем ки борҳои сезони агар борҳои зимистона равон карданӣ бошӣ, тақрибан дар моҳи агар август сентябр бошад, бо порт равон кун ё ин ки бо муҳлати дарозмуддати карго равон кун, чун арзонтар ғалтад, гарчанде дер меравад. ва боз якчанд маслиҳатҳои дигар медиҳем. хулоса ҳар бега ҳамин тавр бор равон мекунем ба мошинҳо. мошин мебояд, якчанд мошин, на якташ на дуташ бор карда мебаранд. боз аз склад низ алоҳида мегиранд.